ҳайати Сандуқи Байналмилалии Пул пас аз арзёбии вазъи феълӣ ва дурнамои иқтисоди Тоҷикистон гуфтааст, ки ҳукуматро мебояд барои барқарор кардани боварӣ ба бонкҳои бемори кишвар чораҳои бештар биандешад. ҳайати ин муассисаи байналмилалии молӣ бо нашри баёнияи расмӣ рӯзи 29 май гуфт, барои барқарории эътимоди амонатгузорон ба низоми бонкӣ зарур аст чораҳои қотиёна андешида шавад. гурӯҳи Сандуқи Байналмилалии Пул аз тадбирҳои андешидаи ахир барои беҳтар кардани назорату сарпарастии бонкҳо, мудирияти табодули асъор ва хатари қарзҳои бонкҳо истиқбол мекунад. айни замон коршиносони бонк аз наандешидани чораҳои қатъӣ дар робита ба мушкилоти ду бонки бузург зоҳиран Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк монеъи ислоҳоти дуруст дар ин самт мешаванд. ҳайати Сандуқи Байналмилалии Пул бо раҳбарии Падамҷа Хандевал аз рӯзи 14 то рӯзи 23 май дар шаҳри Душанбе буд ва бо мақомоти Тоҷикистон ислоҳоти иқтисодӣ ва мушкилоти мавҷуд дар бонку дигар соҳаҳои иқтисодиро баррасӣ карданд. дар баёнияи бонк омадааст, пас аз соли 2014 иқтисоди Тоҷикистон аз таконҳои хориҷӣ осеб дид, эътимод ба иқтисодро коҳиш дод, осебпазирии иқтисод аз ҷумла низоми молиро зиёд кард. ба гуфтаи ҳайат, соли гузашта қарзӣ ба бахши хусусӣ коҳиш ёфт, вале ҳоло ба эътидол меояд. мушкили бонкҳои Тоҷикистон соли 2016 шурӯъ шуд ва пас аз коҳиши воридоти пули фиристодаи муҳоҷирони кории тоҷик шиддат гирифт. давлати Тоҷикистон аз бими норизоятии мардум, ки дар Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк садҳо миллион сомонӣ пасандоз доранд, онҳоро аз вартаи муфлисӣ раҳонд, вале ҳар ду бонк ҳанӯз ҳам дар хидматрасонӣ ба мизоҷонашон мушкил доранд. Сандуқи Байналмилалии Пул дар бораи дурнамои вазъи молии Тоҷикистон гуфтааст, ки бинобар қарзи зиёди давлат барои иҷрои тарҳҳои азим, зоҳиран нирӯгоҳи роғун мудирияти қарзҳои хориҷӣ барои Тоҷикистон мушкил мешавад. коршиносони бонк гуфтанд, сарфаҷӯӣ дар тарҳҳои кам авлавият мумкин аст фишор ба давлат барои бозгардондани қарзҳоро камтар кунад. қарзи хориҷии Тоҷикистон ҳоло ба марзи $3 млрд наздик шудааст.